салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. медонед аз нашъамандӣ ва майзадагӣ барои инсон чӣ хавфноктар аст? ин бозиҳои компютерӣ аст ки имрӯзҳо ҳам кӯдакон ва ҳам калонсолонро ба худ ҷалб кардааст. мувофиқи маълумоти созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ аз 1 январи соли 2022 вобастагии аз ҳад зиёд ба бозиҳои компютерӣ ки ба нашъамандии бозӣ табдил ёфтааст расман мақоми беморӣ гирифт ва ба таснифи ICD-11 дохил шуд. тибқи меъёрҳои нав шахс бемор ҳисобида мешавад ки агар бозиҳо ба ҳаёти ӯ ба шакли таъсири манфӣ расонанд. инчунин бозиҳо халалдор шудани таълим, оила ва дигар соҳаҳои ҳаёт шаванд. барои муайян кардани ташхис дар давоми 1 сол дар бемор бояд аломатҳои вайроншавии саломатӣ ва ҳолати равонӣ ба назар расад. он гоҳ маълум мешавад ки шахс ба чунин бозӣ мубтало шудааст. баъзе вақт ба назар мерасад ки шумораи афроди гирифторони ин беморӣ дар байни одамон зиёд нест, аммо бисёриҳо ба бозӣ чунон машғуланд ки аз бемор буданашон пай намебаранд. коршиноси созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ ҳушдор медиҳад ки ташхиси ин беморӣ танҳо аз ҷониби табибони касбӣ гузошта мешавад ва ба касе тавсия намедиҳад ки мустақилона ин бемориро дар робита бо хешовандон ва дӯстонашон муайян кунанд, зеро ин салоҳияти табибон аст. шумо чӣ фикр мекунед? дар ҷомеаи мо чунин ҳолатҳо ҳастанд ё не? фикру ақидаҳои худро метавонед дар зер саҳифаи мо нависед. то хабари дигар.